ҳар яке мо вазифа дорем ки барои ба кишвари сабз табдил додани ватани маҳбубамон саҳми арзишманди худро гузорем. таи солҳои охир тағйирёбии иқлим дар ҷаҳон суръат гирифта, ба хоҷагии халқ таъсири манфӣ расонида истодааст. кам шудани захираҳои об, биёбоншавӣ, коста гардидани ҳолати ҷангалзорҳо, чарогоҳҳо ва сабзиши ками растаниҳо натиҷаи тағйирёбии иқлиманд. ба ғайр аз ин, офатҳои табиӣ ки ҳамасола дар натиҷаи тағйирёбии иқлим ба вуҷуд меоянд, ба соҳаҳои кишоварзӣ, муҳити зист ва дар маҷмӯъ иқтисодиёти кишварҳои олам хисороти зиёд ворид менамоянд. 93% қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистонро минтақаҳои кӯҳӣ ташкил медиҳанд. аз ин рӯ, дар натиҷаи тағйирёбии иқлим пайваста рух додани офатҳои табиӣ аз эҳтимол дур нест. дар шароити имрӯзаи глобалӣ, дарки масъалаҳо доир ба ҳаллу фасли мушкилоти пешомада дар самти таъсири тағйирёбии иқлим ва кам намудани оқибатҳои табиии хисоротбор муҳим мебошад ва дар ин доира амалӣ намудани нақшаву барномаҳои натиҷабахш талаб мегардад. бояд зикр намуд ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи миллии кишвари сабз барои солҳои 2023-2027 мавриди татбиқ қарор дорад, ки фарогири нақшаҳои мукаммал дар самти мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим ва кам кардани таъсири он мебошад. тағйирёбии иқлим зимни истифодаи захираҳои табиӣ ва фаъолияти бемайлони соҳаҳои мухталифи ҳаёти инсон аз мо муносибати дастаҷамона ва мукаммалро тақозо менамояд. бо мақсади паст кардани оқибатҳои тағйирёбии иқлим ба аҳолии деҳот тавассути пешгирӣ намудани таназзулёбии чарогоҳҳо, беҳтар кардани идоракунии захираҳои об барои хоҷагиҳои деҳқонӣ, инчунин дигар чораҳои коҳишдиҳӣ ва мутобиқшавӣ, дар ҷумҳурии Тоҷикистон лоиҳаи барномаи мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим ва кам кардани таъсири он ба ҳавзаи баҳри Арал амал мекунад, ки 3 самтро дар бар мегирад. дар самти хизматрасонии минтақавӣ баландбардоштани сатҳи дониш доир ба иқлим, иҷрои чорабиниҳо оид ба дастгирии механизми арзёбии натиҷаҳо, баландбардоштани иқтидор тавассути омӯзиши минтақавӣ, барномаҳои таҷрибаомӯзӣ, таҳия ва идоракунии шабакаҳои иттилоотӣ барои баланд бардоштани дониш дар бораи иқлим ба нақша гирифта шудааст. фонди инвеститсионии минтақавӣ бошад фарогири чорабиниҳо барои тақвияти иқтидор ва дастгирии ҷомеа дар самти беҳтар намудани идоракунии чарогоҳ ва чорбо, идоракунии захираҳои об ва масъалаҳои гендериву масоили иҷтимоӣ дар асоси татбиқи зерлоиҳаҳои аз ҷониби манфиатгирандагон пешниҳод гардида мебошад. татбиқи лоиҳаи мазкур аз моҳи январи соли 2022 оғоз шуда, анҷомаш 31 майи соли 2024 муайян гардидааст ва он аз ҷониби Бонки ҷаҳонӣ маблағгузорӣ шуда, Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон идора менамояд. лоиҳаи барномаи мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим ва кам кардани таъсири он дар ҳавзаи баҳри Арал дар ноҳияҳои Дарвоз, Ишкошим, Данғара, Восе, Лахш, Нуробод, Деваштич ва шаҳри Конибодом татбиқ мегардад. бояд зикр намуд ки бо амалӣ шудани лоиҳаи мазкур дар ноҳияҳои зерҳадаф имконияти рушд бахшидани агротуризм бештар мешавад ва хоҷагидорон аз ин ҳисоб, яъне бо роҳи ҷалб намудани сайёҳон ба хоҷагиҳои деҳқонӣ метавонанд даромади иловагӣ ба даст оранд. баҳрагирандагони лоиҳа, ҷамъиятҳои истифодабарандагони чарогоҳ ва ассотсиатсияҳои истифодабарандагони об мебошанд, ки фаъолияташон дар доираи лоиҳа дастгирӣ шуда истодааст. дар заминаи татбиқи якчанд зерлоиҳа дар ноҳияҳои Данғара ва Восеи вилояти Хатлон натиҷаҳои назаррас ба даст омад ва ин омил боиси баҳраи хуб бурдани аҳолии деҳот шудааст. маврид ба зикр аст ки таи солҳои охир саршумори чорво дар мамлакат зиёд шудааст, ки ин омил боиси аз меъёр зиёд истифода гардидани чарогоҳҳо мешавад. аз ин ҳисоб маҳсулнокии чорво низ кам мегардад. бо мақсади кам намудани саршумори чорвои каммаҳсул ва баланд бардоштани маҳсулнокии он дар ноҳияҳои Данғара ва Восе 31 сар буқаи зотӣ ва 198 сар қучқори зоти ҳисорӣ дастрас карда шудааст. аллакай аз ин зотҳо дар минтақаҳои зерҳадаф насл гирифта маҳсулнокии чорворо баланд бардоштаанд. ин раванд имкон медиҳад ки
ба ҷои 3-4 чорвои каммаҳсул як чорвои сермаҳсулро парвариш намуд ва маҳсулот хоса гӯшту шири зиёд истеҳсол кард. мо солҳои охир таъсири манфии тағйирёбии иқлимро бар алло ҳис мекунем. Боришот кам мешавад, алафи чарогоҳҳо тез хушк мешавад. Фасли баҳор хушкзодкунии чорво аллакай на 2 сол шудааст. Якум сол 20 гусала гирифтем аз зоти сиёҳалло. Чарогоҳҳода алаф кам шудааст. Молҳои каммаҳсули чорвои калонро кам карда, саршумор пурмаҳсули чорвои сиёҳаллоро зиёд кардани ҳастем. Ин сол 15 гусала аллакай гирифтем. ба андешаи баҳрагирандагони лоиҳа, чорвое ки дар натиҷаи хушкзодкунӣ ба даст овардаанд солим ва ҳам маҳсулнокии баланд дорад. аз ин ҳисоб аллакай дар ноҳияи Данғара 201 сар чорвои калон ва 1605 сар барра ва дар ноҳияи Восеъ бошад 245 сар чорвои калон ва 4615 сар барра гирифтаанд. ин тадбир дар самаранок ва дуруст истифода гардидани чарогоҳҳо боис шуда ҳифз шудани алафи табииро таъмин кард. мо соли 2022 моҳи август аз лоиҳаи мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим 19 сар бақа 128 сар қучқори ҳисорӣ 19 сар бақа 12 та сиёҳалах 7 шведӣ ҳамиё мо ҳамагӣ аз соли 22 то 1 апрели то 24 243 сар гусола гирифтагием хушкзод карда. аз қучқорои ҳисорӣ 4615 сар бара гирифтагием. дар ноҳия 3 ҷамъият дорем. дар 3 ҷамъият ҳамиқа насли чорво гирифтагӣ ҳастем. ҳар як насломон фарқият аз маҳаллӣ хеле беҳтар астад. килошам ина буқҳомонам чун аз 500 килошон зиёд шидагиай, гусолаошам аллакай 120-130 кило вазн доранд. маълум мешавад ки зотое ки маҳаллӣ арала шуда хеле беҳтар шидагиай. и баромонам ҳамихел 4-5 гов ки дар як хона буд, ҳами 4-5 гова якта хушкзоде ки ҳами буқа насл гирифтагӣ ҳастанд. мардум фаҳмид ки ҳами якта бошаву шир медодагию бузболаву бақувват ҳаму 5 гусола да медодагӣ ҳам гов да медодагӣ ғизоро дар якта бутану бо чарогоҳмо беҳтар мешавад. мақсади лоиҳа ҳамин ки мо саршумори чорвои бемаҳсула кам карда чорвое ки хушкзода зиёд кунем. мо гурӯҳ дорем 8 гурӯҳ. як ҷамъият мисол як ҷамъияти Мирали Маҳмадалӣ гирем 8 гурӯҳ дора. ҳар як гурӯҳ монда мисол 4 қучқор як бақа. як бақаи зотӣ 4 қучқори ҳисорӣ додагӣ ҳастем. ҷорӣ намудани низоми обёрии қатрагӣ дар соҳаи кишоварзӣ яке аз роҳҳои мувофиқ ҷиҳати истифодаи самараноки об мебошад. дар мисоли як хоҷагии деҳқонӣ дар ҷамоати деҳотии корези ноҳияи Данғара метавон аз натиҷаи хубу расидан ба ҳадаф дар самти татбиқи лоиҳа гуфт. қатан дар беҳбудро эҳсос кардем, барои чӣ ки мо мегӯем ки хеле ки бачаҳо шоҳиди ҳол буданд. мо дар ҳамин байни қаторҳо бо ҳамин қатрагӣ обёрии қатрагӣ кишти ҳами фаъолиятиро ба роҳ мондем. беҳад ҳосили нағз гирифтем. тарбузамон нағз шуд, харбузамон, помидору будрингам ҳосили нағз гирифтем. боғ да беҳад ина шоҳиди ҳол ҳастед ки дарахтҳо ҳам нашунамои хушрӯ доранд. намнокии замин хушрӯ шид. дарахтҳо ягон камбудӣ надоранд. дар заминаи корҳои анҷомёфта агар масъулони соҳаи сайёҳӣ барои ташкили иншооти хизматрасонӣ хоса ҳомстел чойхона ва ошхона ба хоҷагидорон мусоидат намоянд рушди агротуризм дар минтақа таъмин мегардад ва барои аҳолии маҳал даромади иловагӣ мешавад. масалан сайёҳ зимни як сафар ба ноҳия имкон пайдо менамояд ки бо фарҳанги мардуми маҳаллӣ шинос шавад, нигоҳубини чорво, паррандаю занбури асал, инчунин ба даст овардани маҳсулотро аз он бинад ва бевосита дар кишту парвариши зироати кишоварзӣ ҳамзамон ҷамъоварии ҳосил иштирок намояд. ғайр аз ин ҳар сайёҳе ки ба минтақаи мавриди назар ташриф меорад бо дидани табиати сабз хушҳол гардида аз ҳавои тоза
баҳра мегирад. қаблан ин мавзеъ чунин сабзу назаррабон набуда, ҳамчунин хоҷагидорон наметавонистанд аз ин ҷо ҳосили хуби зироатро ба даст оранд. акнун ки бо кӯмаки лоиҳаи барномаи мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим ва кам кардани таъсири он дар ҳавзаи баҳри Арал аз масофаи 500 метр об оварда шуда, тавассути зарфи махсуси захиравӣ боғу қитъаҳои кишт бо усули қатрагӣ обёрӣ мешавад, ҳосили фаровон ба даст оварда истодаанд. дар умум дар ноҳияи Данғара ва Восе бо назардошти обёрӣ намудани 10 гектар замин 14,1 километр қубури пластикӣ бо қудрҳои гуногун дастрас карда шудааст, ки аз ин дар майдони 7 гектар дар ноҳияи Восе ва 3 гектар дар ноҳияи Данғара обёрии қатрагӣ ҷорӣ карда мешавад. طول 6 ساله که با خوجگی دهخانه تشکیل کردیم. مساحت زمینمان 1 گکتار 60 سوتیخ است. در همین باغ تشکیل کردیم. بود همه نمودی درخت‌ها قریب که هستیم مودا. سالهای پیش ما آبی جویبار داشتیم. انا آب دادن هم قیم بود. انا زمین ایروز میشید، زمین غور شده میرفت. از سال 2022 که با مراجعت کردیم برنامه خطی به ما درخت بادام، درخت پسته برای 1 گکتار انا با برای گردبانش برای محکم کردن 1 گکتار پایه و سیمتو رو دادن. انا یک بشکه گنجایش 25 تونگه آورده چسباندن با همه ایش لنگوی قطرگی خطی. از همون 2 سال است که ما اهمیت ثمرانک استفاده برده در بین خطر حاصلی نغز میگیریم. در بین خطران خیلی که شما شاهد هستید کشتی علاقه این خربزه، تربوز، پمیدور، بودرینگ همه را کشت میکنیم. سالهای پیشتر در این جویبه‌ها رو ما خیلی کار کردن نمیتونستیم برای که آب دادن مشکل بود. маврид ба зикр аст ки яке аз самтҳои лоиҳа ин омӯзондани низоми идоракунии технологияи воридгардида мебошад. дар заминаи омӯзиши низоми обёрии қатрагӣ дар ноҳияҳои Данғара ва Восе ки дар майдони 11 гектар низоми обёрии қатрагӣ ҷорӣ карда шудааст ва хоҷагидорон дар мавзеъҳое ки зерлоиҳа татбиқ шудааст иловагӣ боғ бунёд карда, масоҳати кишти зироатро низ бо ҷорӣ намудани низоми обёрии қатрагӣ ба андозаи 1,3 гектар зиёд намуданд. ҳамин тартиб дар ҷамоати деҳоти пушинги ноҳияи Данғара ва дар ноҳияи Восе ҳам мушоҳида гардид ва баҳрагирандагон аз имконоти фароҳам гардида самаранок истифода менамоянд. зерлоиҳаи дигар ин ташкили қитъаҳои намоишӣ мебошад. ин мавзеи сарсабз дар ҷамоати деҳоти Мирали Маҳмадалиеви ноҳияи Восе дида мешавад ва тавре мебинед дар муқоиса ба дигар мавзеъҳои минтақа алафи баланд дорад. ҳамагӣ дар ноҳияҳои Данғара ва Восе 26 гектар қитъаҳои намоишии барқарорсозии табиӣ ташкил карда шудааст. мақсади таъсиси қитъаҳои намоишӣ мусоидат ва ҷалби сокинони деҳаҳои зерҳадафи ноҳияҳои Данғара ва Восе ба самти ҳифзи табиати маҳал ва барқарорсозии чарогоҳҳои фарсоишёфта, ҳамчунин ҷоннок кардани фаъолияти амалии онҳо дар самти рушди маҳсулнокии чарогоҳ мебошад. тавассути маҳсулнокии қитъаҳои намоишӣ дар оғози лоиҳа дар ноҳияҳои Данғара ва Восе 0,4 тонна ва баъд аз татбиқи технологияи мазкур, яъне маҳкам кардани атрофи қитъа, нест кардани алафҳои бегона ва истифода бурдани поруи маҳаллӣ ва баланд шудани ҳосилнокӣ дар ноҳияи Данғара то 1 ва дар ноҳияи Восе 0,8 тонна аз ҳар гектарро ташкил кард. маҳсулнокии чарогоҳҳо аз 40 то 60% афзуд. илова бар ин, мавсими соли 2023 аз қитъаҳои намоишӣ аз 250 то 400 дарзаи алаф гирифтаанд. технологияи дигар оид ба беҳтар намудани маҳсулнокии чарогоҳҳо ин ҷорӣ намудани низоми чарогоҳгардон, яъне ба навбат чаронидани чорвод дар чарогоҳ ва фаҳмонидани манфиати он ба аҳолии маҳал аст. манфиати чарогоҳгардонро аллакай сокинони маҳаллӣ дар минтақаҳои амалишавандаи лоиҳаи барномаи мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим ва кам кардани таъсири он дар ҳавзаи баҳри Арал ба хубӣ дарк намуданд. то оғози татбиқи усули мазкур, маҳсулнокии чарогоҳҳо то 0,4 тонна аз ҳар гектар буда ва ҳоло бошад 0,6 то 0,7 тонна аз ҳар гектарро ташкил медиҳад. заминҳоро дам дода ба навбат чаронданда алафҳомон зиёд шудастасту инро аз ҳамин лоҳия омӯхтем. маҳсулотникои
شیری زیاد شده ایستاده است. سالهای پیش از یک گاو سحر 2 لیتر بگل 2 لیتر حاضر 3-4 لیتر سحر بگل گرفته ایستاده. پیش از اون که لوحیه عملی شود از طرف متخصصان برای ما کورس‌های آموزشی تشکیل کردند. зерлоиҳаи дигар ин бунёди боғ дар талу теппаҳо ва заминҳои лазмӣ мебошад. тибқи дархости баҳрагирандагон ба ноҳияҳои данғара ва восе 6700 бех дарахти мевадиҳанда аз қабили себ, нок, зардолу, гелос, чормағз, бодом, писта ва 1400 бех санавбар дастрас карда шуд. то имрӯз дар ин ду ноҳия 22 гектар боғи мевадиҳанда ва 1 гектар боғи санавбар бунёд ва ба баҳрагирандагон вобаста карда шудааст. дар минтақаҳое ки агротуризм рушд намудааст, асосан иқлими мусоид барои кишту парвариши зироати кишоварзӣ, боғдорӣ ва чорводорӣ, инчунин занбури асалкорию паррандапарварӣ дорад. ин имконият дар тоҷикистон аз ҷумла дар ноҳияҳои данғара ва восе хеле зиёд мебошад. имрӯз пеш аз ҳама хоҷагидорон бояд манфиати агротуризмро эҳсос намоянд. барои ин гузаронидани семинарҳои омӯзишӣ ва корҳои фаҳмондадиҳӣ ба онҳо зарур мебошад. дар ин замина ҳамоҳангии сохторҳои вобаста аз ҷумла соҳаҳои сайёҳӣ, кишоварзӣ, хоҷагии ҷангал ва ҳифзи муҳити зист зарур аст. солҳои охир дар натиҷаи тағйирёбии иқлим дастрасии кишоварзону дигар хоҷагидорон ба оби полезӣ мушкил гардидааст ва дар ин баробар шабакаҳои обёриву ҷӯйборҳо пур аз обовардҳо шудаву корношоям гардида боиси талаф ёфтани об мешавад. ин омил ба он оварда мерасонад ки ҳосилнокии боғҳо аз майдони кишт камтар ва ҳатто майдонҳо хушк гарданд. баъди он ки ба аъзоёни ассотсиатсияҳои истифодабарандагони об дар ноҳияҳои данғараю восе техникаи махсуси пуриқтидор барои тоза намудани шабакаҳои обёрӣ ва заҳбуру заҳкашҳо дастрас карда шуд, мушкилоти деҳқонон бартараф, яъне дастрасии саривақтии онҳо ба оби полезӣ, ҳосилноки таъмин ва сатҳи зиндагии аҳолӣ беҳтар гардид. дар заминаи ассотсиатсияҳои истифодабарандагони об дар ҷамоатҳои деҳот гурӯҳҳои махсус фаъолият намуда, татбиқи истифодаи техника ва дигар корҳоро дар самти мавриди назар ба танзим медароранд. дар асосиатсия зиёда аз 800 аъзо дорем ва ҳама о дар ҳолати ҳозира фаъол мебошанд. дар маҷмӯъ зиёда 180 километрро ташкил медиҳад. ҷӯйбор ва заъбурҳо аз он ҷумла бисёр ҷойҳо аст ки садамавӣ мебошанд. дар ҳақиқат мо заҳмат мекашидем аз соли 2015 ки ин асосиатсия ташкил шудааст, нарасидани техникаи номбаршуда мушкилӣ буд ва боиси хуррандист ки имрӯз ин техникаро ба мо лоиҳа ҷудо карда додааст ва бисёр хушнуд ҳастем. аз он ҷумла 40 километр то ҳозир ҷӯйбору заҳматваё кашида шуда бо воситаи ин техника тоза карда шудааст. дар ин ҳолат ҷойҳои садамавӣ низ вуҷуд дорад ки ҳамин техникаи номбар карда шуда ҷойҳои садамавиро бартараф кард ва инчунин карда истодааст. ҷӯйбори ки ҳозир дида истодаед ҳамин дар натиҷаи боришҳои зиёд паҳн шуда ба роҳ мебаромад. солҳои тӯлонӣ низ аз сабаби набудани ҳамин техникаи зарурӣ ҳамин ҷӯйбор пур шуда гаст. ҳозир як нигоҳ маълум аст ки ҳамин муҳтоҷӣ ба ҳамин техника доштем мо ва боиси хусандист ки ҳозир ҳамин ҷӯйбор тоза шуда истодааст. нақшаҳо бисёр ҳастанд, зиёда аз 140 километра тоза кардан дар кор. ба ғайр ин ҷойҳои иловагӣ аст ки унҳоро ҳам баъзан ҷойҳоро коркарди техникӣ талаб мекунад. заминҳои корами обӣ зиёда аз 2000 гектар мебошад ки ҳоло ҳама ин кишоварзо гандум коридаанд, ҷори мака коридаанд ва ҳозир дар тайёрӣ ба кишти пахта мебошанд. дар баробари мусоид будани иқлим ва таъминоти бемушкили оби полезӣ
کارکرد درست زمین نیز در تامین سرحاصلی مهم میباشد. با نظر داشتی این به کشاورزان منطقه های زیر هدف یا جمعیت ها تراکتور و دیگر تجهیزات برای کارکرد سری وقتی زمین آورده شده است که باعث خوشحالی زمین استفاده برندگان گردیده است. از جانب لایحه مطابق‌شوی با تغییریابی اقلیم سه تکنیک‌های با جمعیت استفاده برندگان چراگاه خشابک سه تکنیک‌های کارکرد زمین دسترس کرده شد. با استفاده از این تکنیک اعضایان جمعیت سر وقت کارمون انجام میدیم. تنها در حدود گروه استفاده برندگان چراگاه دهه شرشر 1165 گکتار چراگاه موجود است. از این 500 گکتار از زمین‌های کورمی للمی میباشد. با استفاده از این تکنیک‌ها ما زمین را ثمراناک استفاده برده. از آن جمله زراعت غله‌دانگی، جو، گندم، نخود، زغیر همین زراعت‌ها را کشت میکنیم. ما این تکنیک‌ها را سال گذشته دسترس کردیم. دیگه موسمی است که استفاده میبریم و حاصل خوب با دست آورده زندگی ما را پیش میبریم. حالا در ناحیه‌های دنغره و واسه یک عدد باربرداری فرونتالی، 5 عدد اکسکواتور تمغه هیوندای و 48 عدد موتوبلوک، 31 عدد تراکتورهای تمغه امتزه و YTO 504، 52 عدد ماشین‌آلات‌های گوناگون که از جانب لایحه خریداری شده‌اند برای استفاده بری در اختیار منفعت‌گیرندگان لایحه قرار دارند. با مقصد دستگیری زنان در هر ناحیه‌های زیر هدف بنیاد گرمخانه براهمانده شده ترتیب کارداران‌ها و اعضایان آموزانده می‌شود. گرمخانه‌ها اساساً در زمین‌های نزدیک حولگی به خاطر استفاده ثمراناک زمین و با این راه به دست آوردن حاصل فراوان که در بهبودی زندگی ساکنان اساس می‌گذارد بنیاد کرده شدند. سال 2022 از جانب لایحه در نزد حولگیمان نمی گرمخانه تیار کرده دادند. سال سوم است که ما این گرمخانه را استفاده برده سیم. یک کم حاصل پمیدار داریم، حاصل بادرنگ، سبزوات کشت میکنیم. زندگیمون به همین حساب پیش میبریم. در قطعه دیگر زمین نزد حولگیمان 2 ساعت زمین دیگر را خدمت کردیم. محنت کرده کار کرده سیم ما کسا. این گرمخانه که از جانب لایحه ما را تیار کرده دادن که 1 ساعت میباشد. در عموم در ناحیه دنغره 12 و در ناحیه واسه 18 گرمخانه بنیاد و به ساکنان خاص از زنها وابسته کرده شده است. در این برابر برای دستگیری گندری همچنین پرورش مرغ مرجان و زنبور عسل را مهم شماریده در منطقه های مورد نظر این روند را تقویت دادند. مثلا در ناحیه واسه 120 و در ناحیه دنغره نیز 120 اویله زنبور عسل دسترس گردیده به 60 نفر زنهای دهات وابسته کرده شده است. شماره عمومی اویله های زنبور عسل که در ناحیه های دنغره و واسه دسترس و به اهالی وابسته کرده شده است با 240 اویله برابر می باشد و زنبور پروران با آموزش نازکی های پرورش زنبور اویله های آن را بیشتر نمودند. طول 15 سال می شود که ما در امی زنبورکار اویلوی کار میکنیم. ما به آن خاطر زنبورکاری را انتخاب کردیم که فایده خوب دارد به ما. لایحه مطابق شوی اقلیم به ما 20 اویله زنبور دادن و آهسته آهسته صفی همه اویله های زنبور را ما زیاد می‌نماییم. حالا 80 اویله زنبوری اصل داریم. آینده می‌خواهیم که صفی همه اویله زنبور را ما زیاد نماییم. از حساب همه لایحه طرز آموزش زنبور پروری را به ما آموختن و ما آزادانه به نگاه و بین زنبور مشغول هستیم. خلاصه تطبیق لایحه برنامه مطابق شوی به تغییریابی اقلیم و کم کردن تاثیر آن در حوزه بحر ارال تدبیر مهم و سریوقتی در سمت بهتر ساختن سطح زندگی اهالی دهاتی مملکت می باشد. عملی شدن چنین برنامه مکمل باعث به کشور سبز تبدیل یافتن تاجیکستان که از هدفهای حکومت جمهوری محسوب می یابد می گردد. باز برمیگردیم به ساحه اگراتوریسم در تاجیکستان از جمله در ناحیه‌های دنغره و واسه که از ناحیه‌های کلانترین اگراری محسوب می‌یابند زمینه برای تشکیل خدمت‌رسانی برای سیاحان یعنی اقلیم سبز، آب و هوای مساعد و فرهنگ بلند و پرغناوت ملی هست. تنها باید استفاده نمود.
кори муҳими дигаре ки бояд анҷом дода шавад ин роҳандозӣ намудани хатсайрҳои сайёҳӣ мебошад. дар ин доира аз ширкатҳои сайёҳӣ ҳам дар самти ҷалби сайёҳон барои боздид аз хоҷагиҳои кишоварзӣ масъулият талаб мегардад. онҳоро зарур аст ин имкониятро ҳарчи бештар тарғиб намоянд ва кӯшиш кунанд ки бевосита худи сайёҳ ба ин соҳа таваҷҷӯҳ зоҳир намояд.